Дар вилояти Суғд шумораи гирифторони бемориҳои шадиди роҳи нафас зиёд шудааст. Таҳлилҳои Маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологии вилояти Суғд нишон медиҳад, ки давоми 3 моҳаи аввали соли 2024 14 118 нафар гирифтор шуданд, ки ин рақам дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта беш аз 2000 ҳолат зиёд мебошад. Сабаби зиёдшавиро мутахассисон ба беаҳамиятии беморон ва сари вақт муроҷиат накардани онҳо ба духтур медонанд. Яке аз оқибатҳое, ки бемории шадиди роҳи нафас, оризаҳое, ки бемории роҳи нафас ҳаст, ин илтиҳоби шуш аст, ки имсол бошад, 345 ҳодиса ба қайд гирифта шудааст, ки нисбати соли ҳисоботии 2023 217 ҳодиса зиёд мебошад. Албатта, бемориҳои шадиди роҳи нафас фақат оризаи он фақат илтиҳоби шуш набуда ва дигар бемориҳо ҳам ҳаст, аз он ҷумла, челе ки худатон гуфтед, гайморит ва менингит ва дигар бемориҳо оварда мерасонад. Оризаҳои бемориҳои шадиди роҳи нафас на танҳо илтиҳоби шуш, балки бемории гайморит ва менингит ба ҳисоб меравад. Тӯҳфа Ғафурова, сокини 63-солаи Хуҷанд, пас аз сар гузаронидани бемории шадиди роҳи нафас гайморит шуд. Вай мегӯяд, 2 ҳафта дарди сар дошт ва ҳатто нафаскашӣ бинобар руст будани бинӣ нисбатан душвортар гардид. Пас маҷбур шуд ба духтур муроҷиат кунад. Ман ушқун гриппча шудаги будам, шамол задаги буд, хона шиштаги будам. Навай кардам, со рӯзи душанбе омадам, ҳолатам ҷудо вазнин буд, димоғҳом вазнин буд, инҷаҳом дард мекард, сулфа вай карда. Писарам гирон омад. Ман рӯзи душанбе эси, ман рӯзи панҷшанбе, худо шукр, ҳамин хел нағз. Ман дору кардосиян, фурацилин киштосиян, уголо гифтосиян, ҳар рӯз ду бор, се бор рафта назорат, рафта дида буромда омдосиян. Муроҷиат бо нишонаҳои бемории гайморит ва гӯшу гулӯву бинӣ бештар шудааст. Масалан, танҳо давоми як рӯз наздик 40 нафар ба шӯъбаи гӯшу гулӯву бинӣ муроҷиат мекунанд. Фирӯз Порсоев, мудири шӯъбаи гӯш, гулӯ ва бинии беморхонаи клиникавии вилояти Суғд, мегӯяд, ки давоми 3 моҳ ба ин шӯъба 472 нафар беморон бистарӣ гардида, табобат гирифтанд. Ташхиси 220 нафар аз бистаришудагон гайморит мебошад. Ҳатто маҳз бо ҳамин иллат 11 нафар ҷарроҳӣ гардиданд. Дар як рӯз зиёда аз 35 то 40 нафара мебошад, ки онҳо бо шикоятҳои дарди сар, маҳкамшавии бинӣ, ҳис накардани бӯй, равиши обияти фасоднок аз бинӣ, сулфа бо ҷудошавии балғам, бо ҳаминҳо мебиёянд, ки ба онҳо ёрии аввал расонида, тавсияҳо дода мешавад. Риносинусити музмин ин бигирем, агар халқи бигирем, агар гайморит мешавад ва гайморити шадид, риносинусити шадид бистарӣ шуданд, ки аз онҳо ҳамашон дар ин ҷо табобат гирифтанд. Дар вақти табобат чунин беморо аз онҳо 11 нафар ҷарроҳии гайморотомия шуданд, то ҳамин дараҷае, ки онҳо музмин мебошад, бо оризаҳои варамшавии чашм, флебити чашм мегӯянд, ҳиссиёти бӯи бад дар димоғ, зиёд шудани равиши обияти фасоднок аз бинӣ. Ҳамин вақте мебиёянд, ки агар ҳамин оризаҳои бинӣ, агар мо ҷарроҳӣ мекунем, не, агар оризаҳо набошад, вайҳоро мо ҳаракат мекунем консервативӣ муолиҷа кунем ё ки ожидани ковоки ҷоғи боло, чӣ хел ки дар халқ мегӯям, пунксия гузаронида мешавад. Таҳлили духтурон нишон медиҳад, ки давоми 3 моҳи аввали соли 2023 391 нафар ба шӯъбаи мазкур бистарӣ шуданд. Соли 2024 дар ҳамин давра 472 нафар бистарӣ гардиданд. Ин беморон на танҳо гайморит буданд, балки ба бемориҳои гӯшу гулӯву бинӣ гирифтор буданду табобат гирифтанд. Акун ҳамон беҳтар мешуд, вақтҳое ки сармо мешавад, зимистон, либосҳои ғафс пӯшанд, шапка пӯшта гарданд. Вақте ки камтар ҳис карданд, ки бинӣ маҳкам шуд, сари вақт бинияшонро бо намакоб ё фурацилин худошон шушта истанд, тоза кунанд. Ҳамин чиз кам беш бошадам ёрдам мекунад барои пешгирии ин беморӣ. Сабаби ин беморӣ гирифтор шудан ин ҳангоми тунук пӯшидани анҷом, сар шушта мебуранд беморон саҳар қатӣ. Ҳамон вақте ки шамоламеш мешаванд, биниҳошон маҳкам мешавад ва онҳо Сари вақт ба табибон муроҷиат намекунанд, худ муолиҷа мекунанд, ки ҳамин чиз давоми як ҳафта, 10 рӯз ба гайморити шадид ё гайморити музмин авҷгириш мубаддал мегардад. Беҳтар мешуд, ки ҳамин сари вақт ба табибон муроҷиат карда, муолиҷа гиранд, ки ҳамин беморӣ авҷ нагирад. Дар ҳамин ҳол, аз Маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологии вилояти Суғд мегӯянд, ки новобаста аз зиёд шудани бемориҳои шадиди роҳи нафас ва илтиҳоби шуш, ки дар баъзе маврид оризааш гайморит ва менингит мебошад, корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ мегузаронанд. Новобаста аз ин, ин ҳолат зиёд шудааст. Аз ин рӯ, беморон бояд ба оддитарин талаботҳо риоя кунанд, яъне вобаста ба ҳарорати ҳаво либос ба бар кунанд, то аз шамолхӯрӣ пешгирӣ карда шавад. Гирифторшавӣ ба бемории роҳи нафас ин обу ҳаво, аз обу ҳавои хунук, аз худи мардум чӣ вобастагӣ дорад? Мардум ба обу ҳаво нигоҳ накарда сабук мепӯшанд ва сарлуч мегарданд. Инам яке аз сабабҳои асосии ҳамин беморӣ мебошад. Оё дар ҳамин давра ҳолати фавт аз ин бемориҳо ба қайд гирифта шудааст ё не? Не, хушбахтона, дар давраи ҳисоботӣ ягон ҳолати фавт аз бемории шадиди роҳи нафас ва илтиҳоби шуш ба қайд гирифта нашуд. Дар давоми 3 моҳи ҳисоботӣ, тибқи таҳлилҳое, ки аз тарафи мутахассисон гузаронида шудааст, бемориҳои роҳҳои шадиди роҳҳои нафас дар шаҳру ноҳияҳои Гулистон, Хуҷанд, Спитамен, Бобоҷон Ғафуров нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёдтар шудааст. Таҳлилҳо нишон медиҳад, ки зиёдшавии бемориҳои шадиди роҳи нафас ва илтиҳоби шуш дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Гулистон, Бобоҷон Ғафуров ва Спитамен бештар ба қайд гирифта шудааст. Масалан, дар шаҳри Хуҷанд давоми 3 моҳи аввали соли 2023 3549 ҳолати гирифторӣ ба қайд гирифта шудааст, ки ин рақам ба ҳамин давраи соли 2024 ба 4486 ҳолат расидааст. Зиёдшавӣ наздик ба 1000 ҳолат аст. Ҳамаи беморон шифо ёфтаанд. Се мегӯяд, мардум мегӯяд, се гайморит буровардан, ки ама ҳисоби гайморит ва димоғ ки манқа ҳай дурун пушкини ки бурафтагӣ, мани гулива раздражение додагӣ гуфтам. Барои ҳамун сулфа кардиам. Ма ама рӯзи душанбе омадам, имрӯз рӯзи панҷшанбе. Саломати вазъам ҷудо аз овозҳои худам шуд, худоро шукр, ки овозам овози худам набуд, гап зада наметонистам ман, бутун димоғам ки гап мезадам. Қаҳрамони гузориши мо, Тӯҳфа Ғафурова, пас аз табобат аз саломатиаш шикоят намекунад. Ҳоло худашро хуб эҳсос менамояд ва ба дигарон тавсия медиҳад, ки ҳангоми нишонаҳои беморӣ дар организм сари вақт ба духтур муроҷиат кунанд, зеро табобати саривақтӣ мушкилиҳои ҷиддиро аз байн мебарад. Гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии «Хабар».